Ассалому алейкум, номим Рухшона. Ман бизнес партнёри Эйвен ҳастам, яъне координатор. Ва имрӯз закази худам моҳи мартовский каталог мехостам ба шумо нишон диҳам. Закази ман иқа калон нест, только там любимые ароматы моих клиентов и всё. Дар даруни закази ман ҳамон ароматики бисёр духтаро истифода мебаранд. Ин оранжевый дарозак гуфти гапҳои духтарои ман ки номашо намедонам. Ин Sumiri White Sensitive аст. На самом деле ин моҳ выгодно харидан буд, особенно каталоги брошюраи то 14 март буд. Касе харад дополнительно 5% скидка мешуд. Барои духтарои ма то 33% скидка кати идухия харидан. В конце видео заказои духтаромам ҳам мемонам. Sumiri White ин духи туалетни вода, несмотря что ин туалетни вода аст, лекин беҳад стойкия. Бисёр одамон медонанд, ман таъриф карда намешинам. Касе ки любителе уже худаш мебине ҳушаш мера. И ҳамин наборакҳои мо ба скидкаи манда 30% закати 384 рубл 74 рубл ҳамхе ғалти кати дизадаранташ. Дальше дадани закази ман духи Today 100 мг буд и ба 20% скидка. Ай представительскати 1599 рубл омад. И каталог коғазча буд. Чӣ мехостам гуфтан ба шумо? Духтаро, ҳар моҳ ман заказ рой мекунам, лекин на ҳама вақт ман имконият мешавад видео кунам, рой кунам. Барои то кори хона, то раҳи сафар доштем омадем, алҳамдулилло. Амихе дастам нарасид заказ кунам. Ада менависам, апа чиро история намекунӣ, заказ намекунӣ, хеле чӣ бало? Не, алҳамдулилло, ман заказ мекунам. Просто вақт надоштам. Вақтам камтар буд. баъд ба шумо мехостам гуфтан ва ба шумо мехостам шуморо таклиф кардан ба кор бар Эйвен. Кор дар Эйвен душвор нест. Душворист дар он ки ҳамин гражданство Россия дар кор. Вақте ки шумо гражданин Россия легко, ака камам боша, худованд ғамал натия меган, каму пурбаракат шава. Ман ҳар моҳ духтарома маҷбур намекунам заказ кунӣ, бояд заказ рой кунӣ. Шукри худост, командаи ман калон аст. Аз ҳамаи командам касе желающий дорад, заказша мекуна, рой мекуна. Ҳаминда нигоҳ карда, алҳамдулилло, ман ойлик мегирам. Агар шумо бизнес партнёр хоҳед шудан, ранги ман падарка гирифтан, мана ин моҳ алҳамдулилло закази ман омад. Ташнависи ойлики ман дар шотум гузашт ва ман соковыжималкаи фирмаи Kitchen ба худам приобрести кардам. Ҳамин рӯз ҳам заказам омад, ҳам закази Яндекс Маркет заказ кардам. Беҳад соковыжималкаи беҳтарин буд. Ман зато камбудии хонаи худамро аз оиле ки гуфти ҳамун гапҳо Эйвен гирифтам. Барои дар Эйвен кор кардан камтар ба шумо маълумот додан мехостам. Аввал чихе ки гуфтам духтаро, бояд гражданин Россия дошта боше и желание дошта боше. Вақте ки шумо гражданин Россияе, регистрация мекунед как представитель и регистрация мекунед как бизнес партнёр. Агар шумо как бизнес партнёр регистрация кунед, шумо метавонед ҳамин 9 моҳда 87500 борин пул кор кунед. Ин зависит аз худтон. Ин списки таблица кати мерем да. Мана масалан вақте ки шумо новичоке худтон регистрация карде ва лични закази худтон 2500 бояд боша ва метавонед ду каса файрод кунед, ду каси шумо ба 10000 заказ кунанд и шумо да автоматически общий командовый закази шумо 20000 ба нархи каталог меша. 20000 ин на ин ки сумми ки шумо меитие, 20000 ин ба цене каталог бояд продажа кунед. Ана ин вақта 3000 шумо да ойлик мегзара. Дальше метавонед шумо ҳамин 2 каса нею 4 каса файрод кунед. Таги худтонда 4 каси шумо 2500 ба нархи каталог бо мегум заказ мекунанд. Шумо автоматически ҳамун 20000 ки продажаи карден 3000 да ойлики шумо мегзара. Сразу да картатон мегзара реквизити ки шумо доде. Моҳи дигар агар хоҳе бо дальше гуфти гапо уровень ноша гире, дальше ойлик шуда раве, ҳамин 5 моҳи 6 моҳаи стартап ҳастай, 4 моҳ аст. Быстрый росташ 4 моҳаи 6 моҳаш ҳар моҳ кадан мегире, ойликша гирифтан мегире. Моҳи дига мана масалан 2 таи ки шумо каде ва уже дуюм этапи лёгки старт кати мекунанд, 3750 ба нархи каталог бояд кунанд, падаркои худошона мегиранд и шумо бо файрод мекунед 2 каси дига ё 1 каси дига. Ҳамин главне ки ҳар моҳа
Анами продажаи худотуна бояд кне барои определённый ойлик. И отдельный темаяй. Ия мама шумода метонум фаҳмонум баъд бо суратокати гум. Акада и видео ма гап зада шинем сар бега меша. Мақсади гапи ман он ки вақте ки шумо омада менависи апаҷон кор кадан чихе дар кораи сум кор мекунӣ намекунӣ. Сум кор мекунӣ, неки желание дар кора. Лекин Avon ранги феберлик нестай ки я мода 7000 заказ кунӣ. Avon чиш хубай ки чиқи командат калон бошад. Хитон ришад кунем. Мана масалан гуфтам ку шумо омаде дикаса каде дикаси шумо да ҳазорӣ кад ба нархи каталог, патсиня каталога. Бо минус 25-30% скидка дора. Касе 10,000 дакад автоматики 30% скидка дора. Бо падарка дора ай фирмада новичокода. Шумо 3000 ойлик дора ай пишти группатон. Бо дополнительный прогноз вознаграждение дора компания. Ин чӣ маъно дора? Ин ғайр аз и ойликтон бо ойлики масалан бо условия выполниз мекунед, бо сумми дига да картатон мегзара. Бо ҳастай уровень президентский клуб. Ин як сола расчёт мегира. Инҷада то 128000 ойлик мегзарад барои шумо. Иам як ваяйда темаи отдельная ки ия вақте ки уже вникать кади дирни Avon бояд донӣ чӣ кор кардан дар кор дарсоша гузарӣ. И ҳамаша мегӯм ки як гуфтани ман кати дар мағзи сари шумо намедуроед, балки дар мағзи сари худамто ҳоля надуромадаи хушрӯ. ҳамхел гуфта метавонам ман алҳамдулилла ҳар моҳ ойлик мегирам. Бисёрам набоша, зато як камбудии худам, камбудии хонама метавонам вай кунам. Шароиту мераса кунам. Барои ҳамон агар шумо кор кардан хоҳед, желание дошта хоҳед, просто омада нависе. Ман ватсапамро дар поёни ҳамин видео мемонам. Дар ватсапам нависе, савол дошта бошед, саволотуна чие? Любой саволтонда ҷавоб медиҳем. Баъд гуфтанӣ ҳастам. Ман пешам мегӯм, бо мегӯм. Касе ки дар Тоҷикистон аед, духтарои хушрӯм бумрумтона, ай дасти ман ҳичи намебиёд. Ман шумода регистратсия кардан наметавонам. Шумода борроӣ кардан наметавонам. Барое ки Avon договор надора кати Тоҷикистон. Барои ҳамон Avon фақат Россия, любой кунҷи Россия метавонам регистратсия кунам, кор даъват кунам. Как консультант бошад, скидка якум закази шумо 2500 меша, 25% скидка, бепул доставка меша. Ҳама ҳамеша фаҳмонда, бо мефаҳмонамтона, бо пеш мебарамтона. Лекин касе дар Тоҷикистон серьёзно ай дастам ҳичи намебиёя. Баъд савол метиҳем ада бо ҳозими савол дагум. Вақте ки савол метиҳем, апа чиё дар Тоҷикистон бори Avon арзона, чем Россия? Марам намедонам ҷони ширин. Боре ки дар Тоҷикистон ё гунаҳгор нашавам, худованд худаш медона. Касе мумкин вақте ки арзон будагия харидагия фурӯхтестааст, ё касе бори калон ҳастааста. Одамое ки дар Москваан дар склад кор мекунанд медизан. Мада бо духтаро мегӯям ки бори овардан арзонай 100 рубли духӣ. Чихе 100 рубли духӣ? Кай ки мо худ мо ито ба скидка, мана масалан ҳози 899 рубл инканденс боша, ба скидка мо 629 рубл мегирем. Ки чихе шумо 100 рубл гирифте? Само сабой ё дузия ё намедонам чӣ кораед. Мегӯм ку ба чашмам надидам, гунаҳгор кардан намехоҳам, лекин ин точно гуфти гапо прямой доставка чихе ки мо Avon мегирем, ин раҳ кати наомадагия. Барои ҳамон Тоҷикистон дам чихе роӣ мекунанд, ман намедонам. Чӣ ба дар Тоҷикистон арзонай ман намедонам. Ё касе ҳастай пеш вақти Avon арзон буд, харида мондагия ҳози фурӯхтестааст, ё чириз Қазоқистон медоранд ва точно Avon Россия нестааст, ё намедонам. Сеюмаш аломати савол худошон медонану худованд. Бароям духтарои хушрӯ, духтарои ҷон, аввал худованд саломатия, баъд ризқу баракая ки агар ҳамин Avon да шумо раҳи рост кати бара масалан барака. Мана марҳамат, ман шумо таклиф мекунам ранги как бизнес партнер ё как представитель якум заказ мекунед 2500 да шумо да подарка духӣ мебиёя. Бепул доставка 25% скидка меша. 2 моҳ бо мекунед 3750 да бо духӣ подарка мегиред. 3 моҳ заказ мекунед 5000 да бо подарка ҳаста. Ҳар моҳ определённая этапа ки гузаштин ҳавайда нигоҳ карда подаркаву скидкатона мегиред. Духтаро на этом всё. Раҳмати калон барои просмотротон. Ин буд заказакҳои духтарои ман. Охири видеода мемонам ва аз фурсат истифода бурда ҳамаи шуморо ба фарорасии моҳи шарифи Рамазон табрик мекунам.
худованд илоҳим дар куҷои набошед. Худованд нигаҳбонтон бошад. Ба шумо ва ба аҳли оилаи шумо саломатӣ орзу дорум. Дай Аллах вам здоровья, долгих лет жизни, благополучия, здоровья вашим родным и близким. Гуфти гапҳо ки чӣ орзуи мақсади дорем ҷомаи амал пӯша ва чӣ нияти доред дар ниятотон расе. Худованд нигаҳбонтон боша. Як бори дигар раҳмати калон. Худо ҳофиз. Пока-пока, девочки.